ҳамин соли 2025 охирон муҳлат ай. Шумо то ин дам метонистед ки праваҳотона иваз кунед. Ҳамин патентам мефаҳмондем. Акай Сорбон. Салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Дар мавзӯи праваҳои тоҷикӣ дар Федератсияи Русия муҳлат додагӣ буданд суҳбат мекунем. Лайкмониро фаромӯш накунед. خب نفرهایی که در فدراسیای روسیه قرار دارند یا بیرون از روسیه قرار دارند چخیلی که میدونین قریب 700,000 شهروند خارجی نامش در چهارم سپیسکای ریستر داخل شدگی. کسی که میخواهد دانه که نامش در این سپیسکا هست یا که نه نمره واتساپ میبروید نویسین تفتیش میکنه. با شهادتنامه تاجیکی در فدراسیای روسیه از مسافرکشانی خودداری نماید. намояндагии вазорати меҳнат муҳоҷират ва шуғли аҳолии тоҷикистон дар русия бо пахши як изҳорот хабар дод ки минбаъд муҳоҷирони тоҷик наметавонанд бо шаҳодатномаи ронандагии миллӣ дар ҳудуди русия ба мусофиркашонӣ машғул шаванд. акнун шаҳрвандони хориҷӣ дар русия метавонанд шаҳодатномаи ронандагии миллӣ ва байналмилалии худро танҳо бо мақсади иҷрои корҳои шахсӣ истифода баранд. яъне тақрибан як сол пеш мо видео карда будем дар ин мавзӯъ ки бояд праваҳои миллӣ ва праваҳои расистӣ иваз карда шавад, чунки то моҳи апрели ҳамин соли 2025 охирон муҳлат ай. ин меъёр аз 1 апрели соли 2025 пас аз ҳукми амал даромадани талаботи қонунгузории русия ҷорӣ шуд. гуфта мешавад нисбат ба афроде ки то 1 апрели соли 2024 шаҳрвандии русияро қабул намуданд ё иҷозатномаи зисти муваққатӣ вид на жительство гирифтанд, аз 1 апрели имсол муҳлати иваз намудани шаҳодатномаи ронандагии хориҷӣ ба шаҳодатномаи ронандагии русия ба анҷом расидааст. ба таъкиди намояндагии минбаъд шаҳрвандони хориҷӣ наметавонанд ки дар ҳудуди русия бо шаҳодатномаи ронандагии миллӣ хориҷӣ ё байналмилалӣ ба фаъолияти меҳнатӣ аз ҷумла мусофиркашонӣ машғул шаванд. яъне гуфта мешавад ки анами 1 апрели соли 2025 охирон муҳлате ки бид қабул мекардан ҳуҷҷатҳои шуморо барои иваз кардани праваи тоҷикӣ ба расистӣ дигар аз 1 апрел қабул намекунанд ва муҳлат ба анҷом расидагӣ. шумо то ин дам метонистед ки праваҳотона иваз кунед ва аз инҷа пас дигар ба ин праваҳои миллӣ шумо наметавонед дар Федератсияи Русия ба ягон фаъолияти меҳнатӣ ё махсус мусофиркашонӣ машғул шавед. фаъолияти меҳнатӣ гуфта кор кардана дар назар дорем ки ҳамун кори шумо вобаста ба мошин рондан бошад. агар шумо ба праваи тоҷикӣ дигар наметавонед ки кору фаъолият кунед ё ки мусофиркашонӣ бикунед. ин буд як информатсияе ки ба тамоми муҳоҷирон дар русия тааллуқ дошт ва акнун комментарияҳои шуморо мехонем ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо хоҳед границаи қазоқистон бирен ва аз сари нав россия дуромада битонед, номерои ки мебирояд одамои боваринок шафёрои ботаҷриба зангшон бизанед, шуморо граница мебаранд, обратно россия медуроранд. Додарбеков нависонда. салом ака, патента чӣ хел проверка кунем? ҳоли насиб боша дар видеои оянда мегӯем ки ки да муроҷиат бикунем. интизор бошем. қаҳрамон нависонда. акай Сорбон бошӣ, тоҷикистон ба пеш. раҳмат ака. зиндаву сарбаланд бошем бародарони азиз. дӯстмурод нависонда. салом, сози хубӣ, худо нигаҳбонат боша бародар. ман дар чорни списка будам ҳозир, ман дар Москва, лекин проверка кардам, ман да видварения без суд. хона равам то 3 апрел, омада метонам. видварения шидагӣ бошен, ин видварения запрет на въезд ба ҳисоб меравад. аз Россия ки биромаден, мисол дигар шумо вориди Россия шида наметонед, то ҳамон муҳлате ки въезди шумо кушода нашавад. як нафари дигар нависонда. салом алейкум. ҳамин патента мефаҳмондем. акай Сорбон. патента чиша бифаҳмонем бародар? саволта пирратар бинависон, дар ҳамон бора мо гап мезанем. авазбек нависонда. акай Сорбон. ман 5 моҳ пеш регистратсияи гости доштам. метавонам ба Русия равам. пешакӣ раҳмат. агар ки пеш аз моҳи январ аз Россия баромадем мисол, бале метавонед. агар баъди моҳи январ ба ҳисоб бигирем бародар, мисол наметавонед. шумо 9 моҳ пас ҳаққи ворид шидан доред. одинаев нависонда. салом акай Сорбон. ман 16 Москвада гаштам то 17 солагима бе документ. ҳозир дар Тоҷикистон қарор дорам. 18 сола шидам. ман метавонам ака Москва равам, ба патент қонунӣ кору фаъолият кунам. илтимос ҷавоби маро диҳед. пешакӣ раҳмат. бале метавонед, вале боз барои дилпир шидани хитон як бор ҷои шиноснома ва раводид мерен
тамоми даниёи худтона проверка мекунед. Отпечатки супорида. Мурод Яқубов нависонда: салом акаи Сорбон. Патентро яксола платит кардам. лекин патенти мара аннулировать карданд. 4 моҳ мешава омадам. Ман метавонам пули платит кардагима обратно бигирам. Ягон роҳаш ҳаст. ба айби худтон шидагӣ боша агар не, мутаассифона возврат карда намешавад. пули патентеро ки шумо пардохт кардед. шумо аввал асосоша бифаҳмед ки ба чӣ хотир патента аннулировать кардагиам. Ҳомидова нависондай: салом, ман 1 сол шуд гости омадагиам. ба Россия ба основании шавҳарам гаштагиам. агар аз граница гузарам, баъди чанд вақт бозгаштан метавонам. тибқи тағйиротҳои нав, вақте ки аз Россия мебироем, шумо мигратсиони картаи гости қатъӣ баъди 9 моҳ ҳақ дорем ки айсари нав вориди Россия бишем. як нафари дигар нависонда: салом акаи Сорбон. меган дар аэропортҳо депорт зада гардонеданд. ҳамин гап ростае? ин гап ба ҳамаи мо маълум аст ки тӯли 1 сол мешавад. мисол баъзе нафарҳое ки ба Россия сафар мекунанд, аз рейс мегардонашон. баъзан нафароша депортатсия мекунанд, баъзан нафароша просто мегардонанд бе ягон причина. мисол ин чиз ба ҳаматон маълум аст. зиндаву сарбаланд бошед, саволҳотонро бинависонед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.